ассалому алайкум ҳаводорони варзиши рақами 1 дар ҷаҳон, яъне футбол. имрӯз 8 ноябри соли 2018 ва воқеаҳое ки дар таърихи футбол худи ҳамин рӯз рух додааст манзури шумо мегардонем. 8 ноябри соли 1946 Гус Хидинг, сармураббии футбол дар шаҳри Варсевелдеи Голландия ба дунё омадааст. дар ҷоми ҷаҳони соли 1998 дар Фаронса сармураббии мунтахаби Голландия буд ва созавори ҷои 4 гашт. дар ҷоми ҷаҳони соли 2012 бошад ки дар Ҷопон ва Корея гузашта буд, ҷои 4 бо Кореяи Ҷанубӣ ишғол намуд. дар ҷоми ҷаҳони 2006 мунтахаби Австралияро тамрин медод ки дар 32 соли охир онҳо ба ҷоми ҷаҳон роҳат наёфта буданд ва бо сарварии Гус Хидинг соли 2006 роҳат меёбанд ва ҳатто бозии хеле ҷолиб нишон медиҳанд. 14 апрели соли 2006 сармураббии мунтахаби Россия таъин мешавад. дар мунтахаби Россия низ нишондодҳоеро ба даст меорад ки Россия дар 20 соли охир ба даст наоварда буд. ба соли 2010 ҳангоме ки мунтахаби Россия ба ҷоми ҷаҳон 2010 роҳат намеёбад, ӯро аз кори сармураббигӣ хориҷ мекунанд. нишондодҳои ӯ дар тамоми давр ҳамчун сармураббӣ дар дастаи ПСВ, қаҳрамони Эредивизӣ 6 маротиба, соҳиби ҷоми Голландия 4 маротиба, соҳиби суперҷоми Голландия, бо Реал Мадрид соҳиби межконтинентални ҷом, бо Челси соҳиби ҷоми Англия, дар мунтахаби Голландия ҷои 4 дар ҷоми ҷаҳони 1996, бо мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ ҷои 4 дар ҷоми ҷаҳони 2002, бо мунтахаби Россия ҷои 3 дар ҷоми Аврупо 2008 ва умуман ӯ яке аз беҳтарин сармураббиён шинохта мешавад. Гус Хидингро бо рӯзи зодрӯзаш табрик мекунем. бо шумо буд канали NSM Videos. Подписатсиякуниро аз хотир набароред. ҳамавақт дӯстдори футбол бошеду ба варзиш машғул шавед. Хайр.